Ана инро моро ба деҳаи Туданӣ мебарад. Рафтем. Номи асосии деҳа Тудаи Нил мебошад. Тудаи Нил ин як чизи туда, яъне ки ин маъдан, яъне маъдан. Зиёда аз 1 километр ба воситаи ана ҳамин гуна қубур ба деҳаи Туданӣ аз сари банд сокинон оби нӯшокӣ оварда буданд. Бисёриста мардумои гирди ҳамсояи деҳҳо ҳатто омада, ҳамун хока айрӯи гуфти акам, айрӯи гуфти калонтаро, ҳамун хока дар қобчаҳо бор карда, дар сангоқ мебаранд, мешӯянд, то ки ягон мондагии тиллоро биёвем гуфта. Ҳамин хел қиссаҳо. Ҳозир агар омадани шуморо кадоме гар ҳамсояҳо мушоҳида карда бошанд, ҳозир шумо ба шоҳиди ҳол мешавед, ки ба пеши шумо меоянд. Агар шумо бихоҳед, ма фарзанд равон мекунам барои фарёд кардан, лекин нахоҳед, дида бошанд, худшон ногуфта меоянд ба пеши. Майли, агар вазнин нағалта. Не, ягон ҷои вазнин надорад. Як пиёла чой бо ҳам мешинем, як суҳбат мекунем. Рафтем. Меҳмонои нохонда омаданд ва шумо таоми и фатирмазкара тайёр кардисед. Меҳмон атои худо.